то моҳи майи соли 2024 129 макони имтиҳон барои муҳоҷирон вуҷуд дорад. нафароне ки двайнои гражданин мебошанд, салом ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. тамошобинони азиз, як информатсияи нава ба маълумоти шумо мерасонем ва баъдан ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем. аввалан дар ҳамин ҷо ба ҳамаи шумо хотиррасон мекунам ки агар шумо бихоҳед канали моро дастгирӣ кунед, дар комментария як номер закрепит кардагӣ, ватсапи ҳамун номерда бидоред салом бинависонед ва саҳми худтонро барои дастгирӣ кардан бигзоред, соҳиби падарка бошед. мавзӯи асосии имрӯзаи мо теъдоди муҳоҷироне ки аз имтиҳони забони русӣ ноком шуданд 10 маротиба афзоиш ёфтааст. яъне дар Федератсияи Русия ҳозир барои супоридани забони русӣ назорат пурзуртар кашидагиай. мисол сертификат надошта бошед аз забони русӣ имтиҳон супоридан, патенти шуморо барои ҳуҷҷат гирифтан қабул намекунанд ва ба ҳамин хотир ҳозир 10 маротиба ана ҳамин шумораи одамое ки аз имтиҳонҳо меафтанд зиёд шидагиай. чунин натиҷаҳоро бо таваҷҷӯҳи зиёд ба имтиҳон аз забони русӣ, таърих ва қонунгузории асосӣ алоқаманд мебошад. дар ин бора ТАСС бо такя ба маълумоти давраи аз январ то моҳи майи соли 2024 аз хадамоти матбуоти вазорати маориф ва илм хабар додааст. имтиҳон вақте ки шумо месупоред, вақте ки сертификат мегиред, ҳар як имтиҳони супоридагии шумо дар вазорати маориф ва илми Федератсияи Русия бигем сахранид меиста ва аз ҳамин шумораҳо мегӯянд ки чӣ қадар имтиҳон супорид гузашт ё ки нагузашт. имкони супоридани имтиҳон дар сартосари Русия нигаҳ дошта шуда, дар баробари ин сатҳи риояи тартиби имтиҳон низ афзоиш ёфт. фоизи онҳое ки аз моҳи январ то моҳи май нагузаштанд тақрибан 10 маротиба афзоиш ёфтааст ва гуфта мешавад ки ба таъкиди вазорат ҳоло дар Русия 129 макони имтиҳон барои муҳоҷирон вуҷуд дорад. гузашта аз ин 41 адади онҳо дар заминаи вазорати корҳои дохилии Русия, 87 адад дар заминаи донишгоҳҳои федералӣ ва минтақавӣ аз як тӯи дигар фаъолият мекунанд. мисол вақте ки шумо мехоҳед сертификат бигиред, мо чӣ қиле ки дар инҷа қайд кардем, дар заминаҳои донишгоҳи федералӣ ва минтақавӣ. ҳар як минтақа ба худаш донишгоҳ дорад, мисол ҳар як ҷо донишгоҳ дорад, аз ана ҳамун ҷоҳо сертификат дастрас карда мешавад ва дар ана ҳамун ҷо имтиҳон супорида мешавад барои гузаштан аз забони русӣ. барои аз имтиҳон гузаштан шумо бояд қонунгузориҳои Федератсияи Русияро каму беш бидонед. ҳар як қонуну қоидае ки ҳастай пурра донистан шарт нестай мақсад ӯ чизора ва баъдан аз таърихи фарҳанги Федератсияи Русия низ бояд каму беш бохабар бошед ва аз ҳама муҳимаш ҳамин мебошад ки забони русиро бояд ки хуб бидонед. мақсад вақте ки забони русиро ҳам надонед, мақсад шумо ӯ чизоро кор карда наметонед, саволоро ҷавоб дода ки наметонед, баъдан аз имтиҳон меафтед. хоб акнун комментарияҳои шуморо мехонем ва ҷавоб мегардонем. ширкати шифофармо доруҳои босифатро барои шумо тавсия медиҳад. инчунин ҳиҷома кардан барои занҳо ва мардҳо ройгон мебошад. инчунин доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар, доруҳо барои зиёд кардани вазни худ ва кам кардани вазни худ. ҳатман муроҷиат кунед. як кас нависондаи салом алейкум бародар, кай мегзара барои рӯзи падаркаҳоро аниқ кардан, барои рӯзи падаркаҳоро додан, аввалан дастгирии шуморо лозим аст. мақсад шумо дастгириро хубтар кунед бародарои азиз. хеле ки гуфтам систай гарини дастгиритон ҳаракат кунед, ай ҳамин видео нишон кунед, дар номери ватсапи комментария бинависед. як кас нависонда ассалому алейкум, омадагима 5 сол шид, суд кардагӣ 5000 рубл штраф, имконият набуд наспоридам, коғаз гум шид, тоҷикистон супурда мешавад, чӣ кардан дар кор? не, вақте ки шумо ҳаму айди ва ҳаму кодое ки надорем барои пардохт кардани ҷарима, мақсад ӯ ягон роҳ надорад ва барои дастрас кардан ҳаму айди ва ҳаму номератсияе ки шумо бояд бисупоред ҷаримаро, ҳамун ҷое ки шуморо ҷарима кардагиай, ҳамунҷо мақсад метавонад ки аз баъза дани дида ба шумо бига ки кадом буд. ва фаромӯш накунед ки ҳар як ҷаримае ки барои шаҳрвандои хориҷӣ мешавад, баъди 5 сол, баъди 3 сол аллакай аз база дани Россия удалид мешаванд. як каси дигар нависондаи салом бародари азиз, чӣ ба мардуми тоҷик ин қадар аз хизмат метарсанд? саволо фақат дар бораи хизмат.
ай намедонам бародари азиз, дуруст қайд кардӣ. Бисёр саволот дар бораи хизмате ва мо доим таъкид мекунем, хотиррасон мекунем, даъват мекунем ки мардум бояд мо шумо хизмат кунем, бояд мо шумо ватана ҳифз ва ҳимоят кунем. як кас нависондаи салом мака, рафта мешава Россия, илтимос дар бораи ҳамин маълумот битаҳем. бале бародари азиз, метавонед рафта оиди рейсҳо агар дар назар дошта бошӣ, рейсҳо чӣ хеле ки буданд, ҳамон хел ҳастед. як кас нависондаи ака патент отказ шава, чанд пас патент карда мешава. патент вақте ки отказ меша, мисол аннулировать мешава, баъди 1 сол аз сари нав шумо метавонед ки ҳуҷҷат биспуред. як каси дигар нависондаи салом бародари азиз, ҳамин праваи российский гирифтан чӣ шид, чӣ қадар муҳлат додагиянд. нафароне ки двойной гражданин мебошанд, ҳатман бояд праваи российский бигиранд ва то соли 2025 муҳлат додагиянд. аз 1 апрели соли 2024 то соли 2025 1 сол муҳлат додагиянд. як кас нависондаи салом мака, бачаи ман 2022 депорт шид, шумо метавонед ки шуда? Не, мутаассифона мо дар масъалаҳои ҳуҷҷатгузорӣ кор надорем ва сари корам намегирем. мақсад оиди кушода кардани депортатсия ва видварения ва дигар чизо, мо одамам надорем ва ҳеҷ корорам намекунем. тамошобинони азиз ва гиромӣ қадр, барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. ягон саволи иловагӣ бошад, саволҳои нав, саволҳои интересниро зиёдтар кунен, барномаҳо бо қызиқтар мегзарад. зинда ва сарбаланд бошем. то видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. renderforest.com